Ассалому алейкум, бародар азиз. Шумо дар канали Добрый Таджик. Бо шумо ман Назар. Касоне ки дар канали мо якум баран, обязательно обуна шавед, ҳатман ба тоҷика обуна шавед ва моро дастгирӣ кунед. И фикрои худтон, конечно, дар бораи темаи имрӯза дар комментарий нависед. Бародар азиз, дар интернет шуми хеле калон рафт. Дар бораи чи? Боз шумо боли подробно мефаҳмед, ай мақсад взгляди ма, ай тарафи ма худам чӣ фикр мекунам дар ҳамин тема, баъд мақсад шумо фикротон дар комментарий менависед, баъд асоси темара бо Акай Парвиз гуфтани инсон и як инсони бародари тоҷики мо дар Америка. Дар Instagram Парвиз Америка, дар YouTube ҳам Парвиз Америка мезанед. Ҳамаи чи дар бораи Америка чӣ хел кор кардан, мақсад ҳамаи темаро ҳамонҷо мегӯянд. Акай Парвиз дирӯз ҳамин як чанд рӯз пеш мақсад ай пишти як тема шид. Чӣ тема? Дар Тоҷикистон як фирма пайдо шуда ки роҳҳои машиникиворӣ, як гуфта шудааст ки роҳҳои машиникиворӣ бародар ай тоҷикони худамон сум гирифта ба як мақсад ширкати Express Entry Тоҷикистон ай Тоҷикистон канал роҳӣ мекунанд. Далиш мерем Акай Парвиз и темара ай қафо шидан барои оне ки ира эстрада бародарои ки мақсад тоҷикои хумо эстрада ай барандао хе офизо реклама кардан ҳамин компанияра чхел дар страничкаи ҳами хичондем дар Instagram Таҷвиза ҳамин одамо мақсад заниматсия мекарданд Канада ва дигар давлатҳо роҳӣ кардан. Мо дигар давлатҳоша намедонем аз ҷиҳате ки Канадаш агар дурӯғ бироя, значит худованд хай ҳидоят кунад барои оне ки халқа барои фреб кардан яка ба Канада роҳӣ мекунанд, суми калон мегиранд, минимал ай $10,000 сар карда то $5,000 минимум мегиранд. Салому алейкум мардум. Ма Парвиз ай Нью-Йорк. Соати мо 1 шаб. Хобум парид. Гуфтам ки як ширкати пайдо шудааст ки Канада роҳӣ мекардааст одамоя. 100% гарантия медодаям. Амҷа мехостум гум ки мардуми тоҷик и дурӯғаи фиребаи 100% мошенниканд. Ман намедонам из ситораҳои тоҷик чӣ хелая реклама кардистан. Хай ҳарчи Рафаэлу далит кард видеои рекламаша, лекин дар сайти вай бародаро ҳаст. Ҳар як тангаша ҳисоб-китобаш аст. Обод бошед. Фикри худам ки Express Entry чӣ хеле ки мо изучат кардем, Express Entry гражданини Тоҷикистон дохил намешаванд. Баъд аз он мегирем ки Акай Парвиз ай қафо ҳамин тема шидан, баъд оста эстрадои тоҷик ҳамин масъала дар фикршон зад ки бестен ки реклама мекардаги мо хато аст ва ай хичон далит кардан. И потихонечку тамук страничкае ки дар интернет ҳастай Таҷвиза онҳорам рекламаҳои дигар инсонҳоро далит кардан ва ҳар рӯз видео баровардестанд ки якабу оправдания то что о рост меган, о метавонанд роҳӣ кардан. В личном описании вы сможете найти Таджикистан в списке и также в документах. Как вы видите, граждане Таджикистана могут участвовать. Пожалуйста, не распространяйте ложную информацию. Айни ҳол мақсад дури баъд нарафтем, як бора дар связ бромадем қати Акай Парвиз. ҳозир дар рӯи видео меброя мо қати Акай Парвиз бо воситаи Skype якҷо ҳамсӯҳбат шудем ки фикри хичона дар ҳамин нашод ҳамин тема боли подробно барои халқ, барои одамое ки тамошобиное ки ҳамин видеоро дидестем, барои шумо як полезни информатсия мешавад ки чӣ хел шуморо фреб накунанд. Мақсад марамат видеоро тамошо кунед, бо дальше гап мезанем фикрои худмонро бо. Я бо дига Акай Парвиз салому алейкум. Салому алейкум Назар. Касоне ки намедонанд Акай Парвиз ай Нью-Йорк ҳисобе ки барои чи хостам занг занам, чӣ хеле ки медонед дар интернет шумиха бисёрши нашод Канада рафтан и халқ определиться намекард ки прафа ки не. Мехостам як чи хама ҳамҷа дабайт кунам ки алоқа шумо қати биром бо як се одам мега қати алоқа кунем пурсем. Ака мегуфтен ки ҳамин компанияе ки ба фир ай номаш чӣ буд ага ҳамин компания ки то ай Тоҷикистон Канада роҳӣ мекунад? Экспресс Кинчи. Ман рости гап даш компания номша намедонам. Ман пишти ҳамун наминитсто фаҳмидум, баъд ромадум 10 рӯз изучат кардушонам Instagramшон TJK визаям хеле ёмата Нью-Йорка нишонтиюм насиб куна ҳама иммигрантодам хеле биён амҷада кор кунану зиндагиёшона пеш барам, хеле хушудгиёра бинанд. Рафтем
назар маи компанияро намедонам. Маи компания медони аги ҷо фаҳмидум. Манда бисёри вад навистан ҳисобе ки даёдуд боша як вақт мая компания дигаам хеле мошенникӣ мекардан, амора ман хел разоблачит кардум ва ё рекламаошона гирифтан полностью ҳамаи фаъолияти ай Тоҷикистон овардани иммигрантҳоро бас кардан. Хатогишона фаҳмидан, бас кардан. Ай ҳамаи ҳисоб чанд одам мақсад плюс кати биромада, пулошона надодан, мақсад эквашида зарар кам дидодан. Лекин айнами и визара ма вақте дидум ҳама сароян, ҳама реклама кард, ман гуфтум охи ман Нью-Йорк даём, ман Америка даём, ман да Канада чӣ дар кор? Баъд ҳамин фикр кардам ки раз худат нағзӣ карданӣ, ҳама ҷо дар нағзӣ расалхӣ барои халқи худат агар дилит сӯза, я начил карочи барои худам ман биромадуму ҳамин ҳама ҷоро изучат кардам, хондум, ҳама ҷоя хондум, даже иммигратсиони офитсерда занг задум. ҳисобе ки ман иҷози ҳуҷҷатом тайёр шудааст, ман наметавонам видеозапис, аудиозаписи ҳамун коргари иммигратсиониро партом. Лекин ҳамин англисӣ гап задем, ман ҳамун саволои додагӣ ман ҳамаша биромадум дар интернет гап задум, лекин то ҳол мардум бовар намекунанд. беғайр аз ин ман видео мондум, даёдуд боша агар назар бахши гап так буридум. Ман як видео партофтагим инстаграмда, мебинен ҳама саволотонда ҷавоб аст. Агар саволи шумо боша, ман да гап занем, ман бо отдельно шумо да ҷавоб медем. мақсад ки ин компания як каби сум гирифта, хеле ки ман дар комментариҳои шумо хондам, як одама комментариҳои шуморо хӯрдам дар Instagram, Facebook надидам, вале Instagram да нависая ки мора $7000 предлагат кардан, мо гуфтем хеле сум надорем, баъд нависаяги буд ки ба 4 да розӣ шидам. Ина хеле комментари ман хондам, реально есть такой комментарий. Баъд мақсад ки ҳамин компания як каби сум мегира, шуморо роӣ мекуна, любой гражданин Тоҷикистон роӣ мекуна ба программаи Express Entry. Интернет да зани меброя, вай ҳамаша Google Chrome да агар англисит набоша, перевод на русский кун ва перевод карда метавонӣ, худ шу мехонӣ, ҳамаша мефаҳмем. Барои одамоне ки кати компютер дружиб мекунанд. Ана ки рафтем дар бораи коршон, чӣ хеле коршон, ино да аввал мери ай 10,000 сар мекунанд. Баъд мефуроранд 7800 да. баъде ки ту контракта имзо мекунӣ, меги ки ман пул надорум, ин надорум, вай надорум, бо ино як филм доранд, мегӯянд ки биё уҷада 50,000 одам ограниченияю одамо пур шидастанд, тезтар биёянд. Гуфтам хеле як привлекат мекунам одамоя. Ина ман ай ҳаво нагуфтастам, уҷа ман ҷианома рӯӣ кардум, ҳамаи ҳамин процессша ино изучат кардан, презентатсияшон дромадан, телефона намемонанд ровардан, презентатсияда сёмка кардан, якта дига минусшон. Боз беғайр аз ин агар 100% боша, комментариҳошон ҳам киштагиянд дар таги инстаграмошон, дар тамоми ҷо киштагиянд комментариҳора. баъде ки ту меги ки договор мебанди катишон ва ё дар договорошон ҳам ман даст копияш мепартом, та агар тони монтаж карданам ё партоб нишон мекард. Дар договорошон ҳам навистагие ки дар давоми 3 моҳ мо ҳама ҳуҷҷатгузориётона мекунем, шумо уже мақсад документотон тайёр меша, ба сафар ба Канада уже мерем. баъде ки Канада ки омадем, баъди одамое ки 4000 додагиянд дигаша кор карда метиен мода. фаҳмидаси, анам хеле условия дорам. Масалан ту метавони ози ширкат кушоӣ, гӯё ман одаморо даъват мекунам биёен. 100% гарантия метавон ки шумо Канада мерен. бо 100% гарантия додан да аввалош ки и хеле Канада бедарвоза нест ки ҳама биёянд. Тақрибан 300-400 одам дромадаги ҷа. Минимум ман медонистагио 300 одам дромад, ҳамин ҳар 300 одам 100% гарантия кати чӣ мегӯя Канада мебиёя ки условияи худи қабул кардани программаи Express Entry да напрямую Тоҷикистон нест. мақсад гап ки ҳамин компания ки пайдо шуд, чандта ситораи тоҷик, чандта блогеро, единствени покашто хай дигароша намедонам, ман якча дида будам, ки хеле хати Рафаэл Гулов гап мезанам. Рафаэл реклама кардан, баъд ю удалит кардан, ҳамчунин рекламаҳои звездоҳои Тоҷикистона, ҳаму Instagram ҳамаро удалит кард. бале, баъде ки ман кати Ҷамшед раиси ҳамун компания гап задум, вай манро илтимос кард ки илтимос удалит кун видеотама. Гуфтам ака ман удалит намекунам, барое ки шумо аз назар гузарен ҳамин программаи хушрӯ кунен, договоротона изменение кунен, мардум да ба пуррагӣ тоза карда фаҳмонем ки забона намедонӣ, қинай рафтан, ҳамаи ҳамин нюансҳоро ба халқ хушрӯ карда, оддӣ карда фаҳмонем. ман шуморо ҳама видеотона тоза мекунам, ман худам шуморо реклама мекунам через блогерҳои тоҷик.
через ҳама шиносон ман шуморо худам лично реклама мекунам. Ина бо аз манам равад агар як 20 каси дига шумо да як фоидаи дига. Ай ҳамон ҳисоб ино ҳеҷ қадар натонистанд. 2 рӯз манда вақт дод, гуфти 2 рӯз хай сабр кун, ма туда ай Канада, касе Канада мо роӣ кардагем, ҳама одамо туда занг мезананд, туда гап мезананд. Ман гуфтам гап нест. Агар ай Канада манда одамо занг зананду манда доказат кунанд, ман удалид мекунам. Яке афсус на як ҳафта гузашт, ягон кас манда занг назад. Озям ҳаму бо беғайра Динамо катиш гап задум ба телефон, додарчом рафтан телефона дар дасташ додан. Ҳамуҷа да манда гуфт ки ман роӣ мекунам, ман та ҳамин рӯз бегонӣ роӣ мекунам. Ина бо як рӯз дига гузашт нест чиз. Ай ҳамун ҳисоб мегӯм ки и фирма як афёрае да, и чихела лабиринт да, лабиринт не, пирамида. Ай ту мегирай да метя, ай ту мегиравай да метя. Хчон бизнес кушодагиян. Даже яке ай подписчикои ман навистагие ки офис дошт дар пеши офисшон. Афсус ҳар рӯз разбора мегӯяд акай Парвиз. Просто ки ва гуфтам ша видеота роӣ кун, хай насиб боша видеоша роӣ мекуна. Ҳар рӯз разбора ино ҳамин бизнес кушодагиян, пулошон ҳамин бизнес да вложит кардагиян. Ако ҳамун бизнес кай ки фоида оварда чакидестаи фоидаошон, ай ҳамун ҳисоб додестанд. Бо дуюм бо боз як чиз дига ки ино беғайра Канада, Америка ҳам роӣ мекунанд. Ако ози ҳама ино медонӣ барои чи тупик да ғалтидан назар. Мата мегум ози ай ҳисоби коронавирус ҳамин шаҳрое ки ҳамиё роӣ мекунанд, ваъда мекунанд 100% роӣ мекунем, одам қабул накардестай. ҳамун мактабе ки ино реклама кардестанд, вай мактабам уже номуш биромад ки мактаби стандарти Америкада вообще туғри намебиёяд. ҳамун мактабам уже 80% отказ гирифтестанд. Касе ҳамун мактаба указат кардестай. Барои ҳамин ино ози тупик да ғалтидагиян. Тупик да ки ғалтидан уже пулора ваз додан ва ёдаю сароянда звиздоо даю. Ай якон ай пишти подписчикои звиздоо пула ҷамъ мекунану одамои ҷабдида да метиҳанд. Вай одаморо ҳамин срок гирифтестанд, фаҳмидести? Як кас мегиранд, дигар кас да метиҳанд, бо медонанд ки ҳамун пули гирифтагия як 6 моҳ, 7 моҳ, 8 моҳ медавонанд, бо мақсад тинҷ мегарданд. дар ҳамин видео гуфтанием ки чӣ қадар гуфтем директори компания Ҷамшед ном дорад. Да, ман катиш лично гап задум. Любой бародаре ки ози ҳамин тамошо мекуна шуморо, агар шубҳа дошта бошад, пеши Ҷамшед раванд, марҳамат, гоҳанд ки мо Парвиз да занг мезанем, катиш гап занем рӯпарӯ. Ман кати Ҷамшед гап мезанам, рӯпарӯ мегӯшонам, хатогиёшонам. Ки ман гуфтагием як бор не, 3 бор ман кати Ҷамшед гап задум ки ислоҳ кунем, афсус ислоҳ накардам. То ҳол бо доказат карда гаштиянд ки мақсад мо дурӯғ намегем, Тоҷикистон медуроя. Ухе. Марҳамат, қайна Тоҷикистон гӯем ки дуромад. Қайна Тоҷикистон дуромад. Барои Тоҷикистон дуровардан оли мо фактҳои дигар дорем ки оли иншоалло дар видео мемонем, одамо мебинанд хчон бо. Гап нест, раҳматои калон. Бо ягон савол агар боша, назар раҳмати калон якумш мехостум барои ту ки ухе хайр мекунем. Инам як намуд хайре, барои ки ҳар як одаме ки пулша эконом мекуна, ҳисоб куне ки вай ягон банкда қарз намегира, ягон чиша залог намемона, пул намегира, бо тим боли процент кати намегира ягон пулмул. Инам як плюси калонае. ҳамда ман зид нестум, ман хурсандум ки ҳамин далела бировардум, ҳамин компания коршона баст мекунонум, ҷазошона мегиранд ино ҳамашон агаловна барои корои неправилни кардагишон, халқа фиреб кардагишон. чихел ки Полшара кардагӣ буданд, маҳкам кардан фирмашона як 2 сол 3 сол гум буданд. Анам хеле мекунем. Набояд ин кор шавад, дар худи Тоҷикистон ин кор бояд нашавад. Мо бояд худмон ҳам хеле блогерҳо ҷамъ шавему, ҳам хеле чизҳои распространят кунем ки мардума тарзи ҳалол кор кардани корхонаҳоро мақсад ҳамин чиза бояд ба роҳ дурорем ки мардум мақсад пули ҳалол кати кор кунанд. Чиро дар кора фиреб кати. Гапон ҳақqa. Хоб ака, орая масалан назар ман як пешниҳод дорам ҳамун ака Ҷамшеда. бо диди ака гуфтестам, ҳамун ака Ҷамшеда як пешниҳод дорам. ҳамаи ҳамун сарояндора ҷамъ куна, биёра як рӯз 2 рӯз не 3-4 рӯз рекламашона мона ки бародаро ман 100% гарантия наметиём. ҳамиҷа мо камтар хатогӣ кардем. инам ранги як намуд лотареяй. ман ҳаракат мекунам шуморо роӣ карданда. лекин мақсад пул ана у вақт одамо шубҳада медроянд, мегӯянд ки 100% гарантия натия ма чи вайда 7000 пул тиём. тим боли дар айни ҳол гуфти ако $7000. 7000 пул медонӣ чӣ $100 $100.
модари ман маълимае ман медонам оиликш чанд қадарае ин 7800 ба гуфтан осонае ва доданам гуфтуя ки додандам бояд ҳаракат кунӣ тим боле ай банк мегирӣ ва ё меран хоната мегиран ягон хел чӣ нест ҳама ҷода имзо кардагӣ мебиён мегиран ай даст хоната бехона мемонӣ марҳамат бироя ҷамшед худуш гӯя ки бародаро мо ҳам як ҷода хато кардем шумо да 100% гарантия додем ҳамин 100% гарантия камтар нашлесай наметонем 100% гарантия додан марҳамат ма мехезум мегум ана ки 100% ки гарантия надоисти таваккал ба худо касе хоҳад Канада рафтан чиз ҳамин ширкат рава но мегардона дертар мегардона но то что гарантия метан анами барои ми гарантияи 100% будагишо шумо против бромадем правильно да пула додестан назар они деньги возвращают а дига кас мегиран метиям ҳамда ҳама одамое ки пула гирифтаген хурсандан ки мо пулмона гирифтестем ку фаҳмидести лекин намепурсан хчона ки ҳамин пулора ва ё айгиҷо гардонда додестам ай дигар одам гирифта гардондестам наминҷа минуси калон баъд бо чизи дигае ки ман чанд кас ҷабрдидо кате гап задо гуфтимшона ки бародаро чива шумо хапен ина бироен гап занем ки шумо 8 мо 9 мо 10 мо пулотона гирифта натонистестем метарсан системаи мошеннико ҳам хе кор мекуна ки одамо метарсан айсобе ки ваё агар маҳкам кунанд айсоби видеои ваё ман видеое ки распасаят ки кардам вая ки турмак кардам баъд ино ай пулошон мемонанд анами чиз ҳамёра ҳамаша доштестай ариза агар не хели ози масалан ду кас ариза додагӣ тайёрай фаҳмидед бо дар кори ариза ки мақсад полностью ёра маҳкам кунида просто такам қонунае вай ҳама чиёшон договору поговоро катияй фаҳмидед ягон хели просто так гирифта маҳкам карда намешавад ози ду кас ариза кардагиай нисбати ҳамино оли бо ман чанд кас дигар даъват кардестам ки биёин аризаотона тиен метарсан ҳама мардум метарсад нашод америка ман шумо да як гап мегум ози масалан ози мо августай правильно август ози ягон чӣ гуфта наметонам худ ман дидестем ки ягон хел видео накардестам барои америка омадан роҳои омадан ба америка ҳисобе ки омадан ози фоидааш нест ва видео кардани маям ягон фоида надора америкада ози дар момент театро маҳкам музеё маҳкам ҳама ҷо маҳкам фаҳмидем аяму ҳисоб ман видео намондестам ки дурӯғ меша видеои манам намехоҳам ки пага сурати ма да ҳама ҷо буроя гӯян ина парвизи мошенник од ваъда кардестай одаморо набурдестай барои ҳамин ман видео накардестам жду кайки границаҳо полни кушода шава ва законҳои навшон баъдаи пандемия баъдаи вирус чӣ хели законҳо чӣ хели қонунҳо мебирояд ана ҳамун қонунҳоя ман бинуму баъд 100% биром по факту видео кунум ба одаморо биёрам хоб ака ҳазор раҳмат ака хайр хеле ғам додем паноҳи худо ака парвиз 100% раҳмати калон боз як бор дигар майли акаҷон паноҳи худо нигоҳбонтон бикунад эҳтиёт мехтонам як чизга дар назар мегирем ки дар инстаграми ҳамин ширкате ки якаба каналда рӯй мекуна ҳамин ширкат дар комментариёш дар постҳои инстаграмаш хеле ки медонем комментари нависта мешавад намедонам мумкин аз ҷиҳате ки ҷабрдидагон дар комментари ягон чизи бад нанависанд ҳамаи постҳошон дар комментариёшон маҳкамае барои он қа ишам як факте ҳастае ки во метарсанд во дурӯғ мегӯянд ай халқ сум мегиранд бо бечораи халқ ҳам як чи ҳастае ки одамое ки сум додагиянд азбаски ки агар хоҳанд ки сумшона баргардонанд якаба но бармегардонанд ба договори во 3 моҳ гуфтагия баъд агар коршон буд нашед 3 моҳ пас сум мегарданд некем хеле як ҷабрдида дар инстаграм ҳамсӯҳбат шид 8 моҳ пас сумша гирифт якаба бо оправдание мекунад ки ман сума гирифтам бародар суматона гирифтен 8 моҳ пас но сумои шумо ҷуза доданд а як камбағал мегиранд як камбағали гина метан амитон аятон аброрен ки ай ҳама хубаш ҳамчун бародари мусалмон ворӣ ҳамдигартон да хотиррасон кунен ки ҳамин компания фреб мекунанд барои ҳамқа бо чанд факт далелигро ҳозир барои шумо пешниҳод мекунем бардорани азиз мехоҳам миннатдории хидмат ба акай парвиз и одаме ҳастае ки роҳи ҳами одамое ки мошенник мекунанд ай одамои ай камбағал сума мегиранд камбағали гада метан ҳамора пеш гирифт ози инора бояд ҳама каса мо жаловат кунем ки то што ора маҳкам кунанд аз ҷиҳати чӣ маҳкам кунанд барои оне ки ай халқ сум гирифта гуфта канада роҳӣ мекунанд роҳӣ намекунанд асосан барое ки экспресс-центрида тоҷикистон дохил намешавад
ва бори дига миннатдории худмона ба Акай Парвиз мерасонем. Бародари азиз, Акай Парвиз дар Instagram, касоне ки агар надонанд, Парвиз Америка. Парвиз шифт минус гуч хели мо мегем, нижни подчеркивание Америка. Дар YouTube ҳам ҳамчунин Парвиз Америка мезанен. Касоне ки мехоҳанд Америка бараванд, но намедонанд чӣ хел, ки нозикиҳо чӣ хел аст, ҳамаш дар канали худаш ҳаст. Медонед тамошо мекунед. Ана эра реални одам мегӯянд ки помош ягон сум намегира, ягон кас суханои худаш ҳаёти худаш дар Америка нақл мекунад. Ба фикри ма шахсан ма худам канала тамошо мекунам. Вазъияти чӣ барои оне ки гуфти русон мне интересно это смотреть. Мехоҳам ки як ҳаёти дигар давлата бинам. мақсади ма ки ҳама каса медороем Акай Парвизам поддержка мекунем. Ягон реклама нест, барои хотири ҳасте ки амхели кули амхели одамо бисёр шава. Раҳмат гуфти апо падару модари амхели инсонода ки дастгирӣ карда ҳамчун бародари мусалмон амхели мошенникора роҳшона мегиранд. Дар Қирғанам дар ҷои як пеши банк амхели группа пайдо шуда ки якаба Америка рой мекунанд. И группа хай халқи бечораи мо ҳастаи одамое ки хай тиловори хонаошон, телефоношон, там мошиношон ҳамаша залог монда фурӯхтанд ки аму Америка бираванд. Аммо дер накашида 2 ҳафта пасаш ҳамучи маҳкам шид, одамора қапиданд. Ҳама чи васнавид карда истанд. Мақсад ки одамо ай пешихчон халқа фреб карда якаба Америка Канада ҳар ҷо рӯй мекунанд бо як ширкати дига. Чӣ хеле гуфтам, может бит ино ҳамвоанд. И может бит мақсад ки факт нест ки ҳамо одамо амино ҳастанд. ҳамчунин миннатдории худмона дар апай ки дар Канада ҳастанд, дар Квебек миннатдории худмона мерасонем ки ба мо информатсияи хуб доданд. ҳамин ҷаҳат мехоҳам ба тамошобиное ки моро тамошо доранд, бародари азиз, ба хотире ки ба шумо мерасонем, ягон каса бовар накунед. Агар шумо ҳама чи мақсад ягон Канада Америка рафтанӣ бошед, ба хели одамо бовар накунед. Ҳеҷ вақт мақсад вақте чӣ хеле гуфтанд дар апашка, вақте ки агар Канада фора худаш дар миграция мигрант биёра, максимум шумо тратит мекунед дар медицинская справка, медикал меган. Дар медицинская справка ҳамон қимат нест, мерем медицинская мегзаред, тамом шумо меред собеседование, исуса ҳамаша худаш оплачивать мекунад Канада. Вақте шумо мерасен, ба усоса кор мекунед, суми ҳаму мақсад $2,000 максимум вақте ки трата шумо да мерава, билет ҳамашонда, ҳамро усоса шумо процентвори мегардонед, метавонед тамом. Инам хеле Канада буд. Ба ҳамин хотир гуфти апо агар полне видеоро шумо тамошо карда бошед, фаҳмо ҳастай и группаи мошенникода бовар накунед. Бародари азиз, боқӣ дар канали мо обуна шавед. Фикри худтон асоб бина дар комментария бинависед ки ҳамхели одамо бояд нест нобуд шавад ширкатошон. Худованд ҳар як таъворро ҳидоят кунад, барое ки худо медонад. Просто ягон факт далели нест ки ягон шахси нест дар тарафи ва ёки дар Канада уже рафта зиндагӣ карда бошанд, ҳамон рӯй карда бошанд. Агар рӯй карда бошанд, дар комментария ягон одам боша бинависад ки ҳамон одам рӯй кардаган, мо бо шумо алоқа мебурем, проверка мекунем, ҳамаша ба шумо мегем. Боқӣ танҳо хона обод бошем. Бо шумо будем ман Назар. Паноҳи Худо.